нахуст раиси ноҳияи Шоҳнон Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир аз муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 16 деҳаи Бидурди ҷамоати Сучон дидан ба амал оварда, зимни санҷиш маълум гардид ки ин муассисаи таълимӣ ба зимистон омодагии комил дида, синфхонаҳо бо сӯзишворӣ таъмин буда толибилмон дар шароити гарм ба таҳсил машғул мебошанд. Аз рӯи гуфти омӯзгорон, муассисаи мазкур бо таҷҳизоти лозимӣ таъмин буда, баҳри пеш бурдани сатҳи дониши толибилмон омӯзгорон кӯшиш намуда истоданд. Зимни суҳбати озоди раиси ноҳияи Шоҳнон бо хонандагони муассиса маълум гардид ки толибилмон дар чандин озмунҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир, раиси ноҳияи Шоҳнон, омӯзгоронро барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таълиму тадрис, истифода аз усулу методҳои пешқадамтарини замонавӣ фаъолиятро идома дода, таъкид намуд ки барои ҷомеа насли созгорро ба воя расонанд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 деҳаи боғеви ҷамоати деҳоти Сучони ноҳияи Шоҳнон бо дастгирӣ ва иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода шуда, имрӯз толибилмон дар чунин мактаби замонавӣ таҳсили илм доранд. Раиси ноҳияи Шоҳнон зимни боздид аз муассисаи таълимӣ ба шароити таҳсил диққати зарурӣ равона намуда, маълум гардид ки синфхонаҳои муассиса тавассути гармкунакҳои барқӣ гарм шуда бо таҷҳизот ва техникаи лозимӣ пурра таъмин мебошанд. Зери саволу ҷавоб бо хонандагон маълум гардид ки сатҳи дониш дар ин муассиса ҷавобгӯ ба талабот буда, ба толибилмон омӯзгорони боистеъдод дарс медиҳанд. Хонандагон дар навбати худ аз тарзи дарсдиҳии омӯзгорон ва шароити таҳсил изҳори қаноатмандӣ намуда, ваъда доданд ки таҳсилро бо баҳои хубу аъло хатм хоҳанд кард. Раиси ноҳияи Шоҳнон Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир зикр намуд ки дар муассиса ба риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ, истифодаи ниқоб ва маводҳои антисептикӣ диққати зарурӣ равона карда шавад. Таъкид намуд ки хонандагон бештар ба фанҳои табиию риёзӣ диққати зарурӣ равона намоянд. Ҳамчунин раиси ноҳияи Шоҳнон аз муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 32 деҳаи турбати ҷамоати деҳоти Навобод дидан ба амал овард. Ин муассисаи таълимӣ соли 1973 бунёд гардида, нисбати дигар мактабҳо кӯҳна мебошад ва таъмирталаб аст. Новобаста аз чунин вазъ, хонандагон бо шавқу ҳаваси зиёд ба таҳсили илм машғул буда, синфхонаҳо бо истифода аз ҳезуму ангишсан гарм карда мешаванд. Раиси ноҳия аз тарзи дарсдиҳии омӯзгорон дидан намуда, бо хонандагон саволу ҷавоб намуд. Таъкид намуд ки хонандагон дар баробари донистани забони давлатӣ ба забонҳои хориҷӣ низ диққати зарурӣ равона намуда, баҳри омӯхтани дониш боз ҳам кӯшиш намоянд. Қайд намуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳнон ният дорад барои сохтмони бинои нави муассисаи мазкур нақшаро пешбинӣ намуда, то хонандагон тавонанд дар шароити муосиру замонавӣ илму донишро аз худ намоянд. Зимни сафари корӣ раиси ноҳияи Шоҳнон аз беморхонаҳои ҳудуди водии Ғунд дидан ба амал оварда, дар муассисаи табобатии ҷамоати деҳоти Сучон танҳо 2 нафар бистарӣ гардида, раиси ноҳия аз мушкилоти муассиса пурсон гардид. Маълум шуд ки муассиса аз ҷиҳати таҷҳизоти техникӣ танқисӣ дошта, барои ташкили озмоишгоҳ ва беҳтаршавии кор пешниҳоди табибонро ба инобат гирифт. Зикр шуд ки баҳри бартарафсозии мушкилот дар оянда аз ҷониби масъулин тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ хоҳанд шуд. Ҳамчунин раиси ноҳия ба беморхонаи марказии ноҳияи Шоҳнон дар ҷамоати деҳоти Навобод ташриф оварда, бо духторон ҳам суҳбат шуд. Дар беморхона айни ҳол зиёда аз 30 нафар бемор қарор дошта, сироятёфтагони бемории нави COVID-19 ба назар намерасанд. Ба Ҷумъазода Ҷумъа Шофақир, раиси ноҳияи Шоҳнон, иттилоъ доданд ки муассисаи табобатӣ береҷа бо қувваи барқ пурра таъмин аст. Раиси ноҳия таъкид намуд ки ба гармкунии утуқҳои беморхона, таъминоти маводҳои тиббӣ, табобати беморон диққати зарурӣ равона карда шавад. Зимни сафари корӣ раиси ноҳияи Шоҳнон аз бунгоҳҳои тиббии деҳаҳои дурдаст низ дидан ба амал овард. Ба масъалаи тозакунии роҳҳои автомобилгарди водии Ғунд низ диққати зарурӣ дода, таъкид дошт ки роҳи нақлиётӣ тавассути водии Ғунд сӯи ноҳияи Мурғоб ва баромад ба давлатҳои Қирғизистону Хитой барои мамлакат мавқеи стратегӣ дошта, набояд дар фасли зимистон ҳаракат дар ин масир қатъ гардад.